тоҷикон оинаи таърихи миллат. با استقبال 35 سالگی استقلالیت دولتی کارزاری همه روزه با زبان‌های گوناگون دنیا برنامه‌های тоҷикистон бо tashabbусҳои байналмилалӣ дар сайёра давлати пешниҳоди tashabbuskor و فتح و نصرت فروغ صبح دانایی کتاب مقامات امنیت باید بیش از هر وقت دیگر هوشیار باشند. سیر و سیاحت برای صنعتی و کشاورزی و علم اجتماعی فروغ معرفت محبوب راهنمای ما جامعه تاجیکستان آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. нашри муфассали барномаи ахборро бо муҳимтарин мавзӯъҳо манзури шумо мегардонем. дар студио бо шумо фахриддини муҳаммад юсуф ва мадина назарова. истиқлолият барои мардуми кӯҳанбунёди тоҷик арзиши муқаддасу сарнавиштсоз буда таҳти парчами он хурду бузурги мамлакат барои тақвияти пояҳои давлатдории навини худ бо азму талоши ватандӯстона заҳмат мекашанд. гузориши ҷаҳонгир сафарелзода дар ин хусус. муқаддасу бегазанд ва ҳамеша пойдору устувор нигоҳ доштани истиқлолият ин дастоварди бузург ва неъмати беҳамтои миллӣ, вазифаи давлат ва рисолати ҷонии ҳар як шаҳрванди худшиносу худогоҳ ва бо нангу номуси тоҷикистон аст. 9 сентябр барои мардуми кӯҳанбунёд, фарҳангсолор ва шарафманди тоҷик санаи сарнавиштсози таърихӣ ва хушбахтиву сарбаландӣ мебошад, зеро дар ҳамин рӯзи соли 1991 халқи тоҷик соҳиби бузургтарин неъмат, нишонаи олии ҳуввияти миллӣ, ифтихор ва номуси ватандорӣ, рамзи ҳастии миллати бостонӣ ва соҳибихтиёрӣ истиқлоли давлатӣ гардид. сулҳу субот ва ваҳдати миллӣ барои мо тоҷикон чун арзишҳои бисёр азизу муқаддас аҳамияти калидӣ доранд ва ҳифзу таҳкими онҳо вазифаи ҷониву ҳар шаҳрванди бо нангу номуси тоҷикистон буда, ноил гаштан ба сулҳу субот ва ваҳдати миллӣ яке аз дастовардҳои бузурги даврони истиқлол мебошад. истиқлол барои мо мактаби бузурги ҳаёт ва сабақи нотакрори давлату давлатдорӣ, марҳилаи ибратомӯзӣ расидан ба сулҳу ваҳдати миллӣ, қадами ҷиддии роҳ овардан ба нақшаҳои азими созандагӣ ва бунёдкориҳое гардед ки ҳадафҳои бузурги он ба тақдири наслҳои оянда вобаста мебошанд. истиқлол тоҷикистонро ба ҷаҳон муаррифӣ намуд. ба шарофати истиқлоли давлатӣ тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ мавқеъи хоса пайдо намуда ташаббусҳои ҷумҳурии мо ба хотири таъмини зиндагии шоистаи тамоми сокинони сайёра дар сатҳи ҷаҳонӣ пазируфта шуданд. мардуми тоҷик имкон пайдо намуд ки ватани худро соҳибӣ, давлатдории миллиро барпо, суннату арзишҳои миллиамонро эҳё, ормонҳои деринаи халқро амалӣ ва зиндагии озодонаи мардумамонро ба роҳ монад. истиқлол волотарин ва пурарзиштарин дастоварди давлату миллати тоҷик буда, бо талошу заҳматҳои шабонарӯзии президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои давлат ва миллати тоҷик саодатовару нишотовар гардидааст. бо иқдоми пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои ҳар як оилаи мамлакат китоби тоҷикони Бобоҷон Ғафуров тақдим гардид. ҳадафи ин тадбир омӯзиши таърихи пурғановати миллати тоҷик буда, дар асоси он ҳисси баланди худшиносии миллӣ тақвият меёбад. барои насли имрӯзаи кишвар сарчашмаи дарки худшиносии миллӣ ва ифтихори ватандорӣ пеш аз ҳама фаъолият ва қаҳрамониҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки баҳри рушду инкишофи тоҷикистон ва саодатмандии насли имрӯзу фардои ватан талош менамоянд маҳсуб мешавад. бинобар ин муттаҳид будан дар атрофи сиёсати пешгирифтаи роҳбари давлат, ҳимояи арзишҳову фарҳанги
волои миллӣ, ҳифзи истиқлоли давлатӣ ва таъмини суботу оромии ҷомеа вазифаи асосии ҳар шаҳрванди Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. با تشبث پرزیدنت فدراسیای فوتبال تاجیکستان محترم رستم امومعلی به استقبال جشن بزرگ ملی 34 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در شهر بختر میدانچه‌های نو فوتبال خرد مورد بهره برداری قرار داده شد. همکاران ما گزارش می‌دهند. амалигардонии лоиҳаҳои ҷадиди сохтмонӣ бо тарҳ ва намои муосир дар шаҳри бохтар роҳандозӣ гардида, дар ин замина бунёди биноҳои баландошона, марказҳои хизматрасонӣ ва толорҳои варзишиву майдончаҳои бозии кӯдакон аз ин иқдомҳо ба шумор меравад. дар доираи истиқбол аз ҷашнҳои миллӣ 34-солагии истиқлоли давлатӣ дар шаҳр як қатор корҳои ободонӣ ба сомон расонида шуда. ин раванд бо мароми тоза идома дорад. бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ташаббуси президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар шаҳри Бохтар се майдончаи нави футболи хурд сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. зимни ифтитоҳи иншооти мазкур масъулин ва аъзоёни Федератсияи футболи Тоҷикистон иштирок намуданд. иттилоъ дода шуд ки майдончаҳои варзиши тӯҳфаи муҳтарам Рустами Эмомалӣ президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон ба ҷавонони шаҳри Бохтар мебошад. майдонча бо таҷҳизоти муосири варзишӣ муҷаҳҳаз буда барои баргузории машғулиятҳои гуногун аз ҷумла бозии футбол ва дигар намудҳои машқҳои ҷисмонӣ шароити хуб фароҳам оварда шудааст. ин навгонӣ боиси қаноатмандии сокинони шаҳр гардида ҷавонписарон ва наврасон онро ҳамчун як имконияти арзишманд баҳри рушди маҳорати варзишии худ арзёбӣ менамоянд. иншооти мазкур дар доираи корҳои ободониву созандагӣ бахшида ба ҷашни бузурги миллӣ 34-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва рушди инфрасохтори шаҳр бо усули муосири меъморӣ ва ҷавобгӯ ба талаботи замон бунёд ёфтааст. ба истиқболи ҷашни фархундаи истиқлоли миллӣ дар шаҳри Бохтар тӯҳфаи раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба наврасону ҷавонони вилояти Хатлон майдончаи бозии футболи муосир ҳадия гардид ки воқеан ҳам ин ба хотири рушди футбол, оммавияти варзиш ва ҷалби мардум ба риштаи футбол бештар мегардад. ифтитоҳи ин майдончаҳои варзишӣ рӯҳбаландии наврасону ҷавонони моро ҷиҳати баланд бардоштани ҳисси ифтихори миллӣ ва ҳамзамон ташаккули тарзи ҳаёти солим дуча намуда ба президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ изҳори сипосу миннатдорӣ баён менамоем ки пайваста барои рушди футболи Хатлон таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуда дар ҳама маврид тимҳои вилоятро дастгирӣ менамоянд. бояд зикр намуд ки бо назардошти зебогии шаҳр сохтмончиён равшаннамоии ин майдончаи бозии кӯдаконро ба инобат гирифта ҳамзамон баҳри фароҳамгардии шароити муносиб ҳангоми шабонгоҳ ба истифодабарандагон бо усули ҷадид чароғон карда шудааст. бунёди чунин майдончаҳо дар гӯшаву канори вилояти Хатлон имкон медиҳад ки шумораи ҷавонони фаъол дар чорабиниҳои варзишӣ афзоиш ёфта сатҳи иштироки онҳо дар мусобиқаҳои шаҳриву ноҳиявӣ ва минтақавӣ боло равад. таъкид гардид ки дар баробари ҷавонон ҷалби ҳарчи бештари духтарони варзишгар ба машқу тамрин ба роҳ монда шавад, зеро иншооти мазкур на танҳо барои ташаккули тарзи ҳаёти солим, балки барои омодасозии чемпионатҳои вилояту мамлакат пешбинӣ шудааст. маҳмараҷаб Абдуллозода, Давлати Файзулло, шаҳри Бохтар, барои барномаи ахбор. бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар шаҳри Левакан таъмиру азнавсозӣ ва бунёди 71 иншоот ба нақша гирифта шуда, то ба имрӯз 51 тои он сохта мавриди истифода қарор дода шудааст. гузориш дар ин хусус.
ин аввалин бинои баландошунаи истиқоматӣ аст ки дар деҳоти шаҳри леваканд бунёд меёбад. иншооти мазкур дар деҳаи гулистони ҷамоати деҳоти гулистони шаҳр аз ҷониби соҳибкор маҳмадалӣ раҳмонов қомат меафрозад. бино 5 ошиёна буда дорои 20 ҳуҷраи истиқоматӣ ва бо назардошти ҳама шароити зисту зиндагонӣ сохта мешавад. дар заминаи чунин иқдомҳои бунёдкорона дар маркази шаҳри леваканд аз ҷониби соҳибкорони ватанӣ сохтмони бинову иншооти маишиву хизматрасонӣ, таъмиру таҷдиди идораҳои давлатӣ ва биноҳои баландошунаи истиқоматӣ ҷараёни тоза дорад ки ин ҳам ба хотири беҳтар намудани сатҳи рӯзгори сокинон, фароҳам овардани шароити беҳтари кору фаъолият ва муҳимтар аз ҳама баҳри сазовору шоиста истиқбол намудани истиқлолияти давлатии кишвар равона гардидааст. бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон طبق نقشه چهاربینایی مقامات اجرایی کننده دولتی شهر 71 بنا و انشاءات به نقشه گرفته شده است. تا این وقت 51 بنا و انشاءات در اساس قرارهای رئیس شهر به استفاده داده شدند که 72% کارها اجرا شدند. در این اقدام ها سهم صاحبکاران وطنی و صاحبکاران محلی به نظر می رسد. حالا کارهای ساختمانی در انشاءات ذکر شده با مرام ادامه داشته با سعی و تلاش مسئولین تا مهلت معین گردیده با صفت بلند و نمای معماری معاصر و خوشتر و زمانوی پوره ساخته مورد بهره برداری قرار داده می شوند. دوام سالهای صاحب استقلالی تحت سیاست با موافق پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در همه گوشه و کنار مملکت مرحله به مرحله دیگرگونی‌های کلی در همه سمت‌های خوجگی خلق به وقوع می‌پیوندد. به خصوص تطبیق برنامه‌های استراتژی و دیگر اقدام‌های مربوط به رشد و ترقیات و تامین روزگار شایسته ساکنان مردم شریف کشور را به آینده نیک و با سعادت دلگرم ساخته شوق و هوسمندی آنها را برای آبادی و شکوفایی وطن به مراتب بیشتر می‌نماید. این زمان ساکنان و صاحبکاران آبادگر شهر لیوکند با جانبداری از سیاست سازنده حکومت جمهوری تاجیکستان در کارهای آبادانی و بنیادکاری سهم ارزنده گذاشته ایستادند. سمندر شایخ موسی نور محمد، شهر لیوکند، اخبار. در شهر استرافشان با استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی کارهای آبادانی و سازندگی با اوج تازه ادامه دارد. گزارش در این خصوص. شهر استرافشان کوهندیار محض در دوران صاحب استقلالی مملکت زیر سیاست بنیادکارانه و دوراندیشانه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان رشد و نمو کرده به مکان دلفریب و شکوفان سیاحی و منطقه آباد و زیبا تبدیل یافت. همروزه در مرکز شهر کمیته محله ها و جماعت های دهات با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت سوخت و شهر استرافشان و صاحبکاران و اهالی آبادکار دهها انشاءات حیاتاً مهم بنیاد و و مورد استفاده ساکنان قرار داده می شود. طبق نقشه چهاربینی ها به مناسبت سزاوار استقبال گرفتن جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان و بهر مکمل گردانی اینفراستراکتور شهر و دهات در شهر استرافشان 990 بند نقشه کارهای سازندگی و بنیادکاری ترتیب داده تا امروز 75% انشاءات سطح مختلف پس از انجام بنیاد و تعمیر و ترمیم کلی مورد بهره برداری قرار داده شدند. باعث ذکر است که امروز با اقدام و مبلغ گذاری های ساکنان و صاحبکاران گذر گرمابه دهه قلعچه کلان جماعت دهات قلعچه کلان راههای داخلی نقلیاتگرد بین کوچه و گذرها منفش گردیده ایستاده است. در معرکه بزرگ سازندگی اهالی سرجم و اتفاق گذر گرمابه به حشر عمومی برآمده در آبادانی یک گوشه وطنی محبوب حصه گذاری میکنند. امروز در جماعت دهات قلعچه کلان بحث اجراش قرار حکومت جمهوری تاجیکستان درباره سزاوار پیشوا گرفتن جشن استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در گذر گرمابه دهات قلعچه کلان و مسافه 2 کیلومتر اسفالت کرده شده است که آن هم باشد با مبلغ 700,000 سوم را در بر میگیرد. قبلا راه گذر گرمابه دهه قلعچه کلان همچون راهی ناهموار و ناآباد شناخته شده ساکنان جهت رفت و آمد به دیگر دهه‌های گرد و اطراف با مشکلات روبرو می‌گردیدند. خوشبختانه استقلال و آزادی و بهترشوی وضع نیک و احوالی ساکنان امکان داد تا راههای محلی منفش گردند. جهت با صفت بلند بنیاد گشتن راه محلی اسفالت خوش وطنی استفاده گردیده در آن قوه کاری ساکنان و تکنیک‌های معاصر راهسازی به طور مکمل استفاده می‌گردد. طبق اطلاع در این عمل خیر و سازنده زیاده از 750,000 سومانی مبلغ جمع‌آوری و صرف گشته است. تذکر باید داد که فعلا در دیگر دهه‌های جماعت دهات قلعچه کلان رفت کارهای بنیادکاری در انشاءات ساحه معارف، تندرستی، ورزشی و خدمت‌رسانی و معیشی با مرام ادامه داشته در آن بیشتر سهم مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر استرافشان، ساکنان و صاحبکاران و اشخاص
муносиб ба нияти адои ҳаҷ маблағгун карда назаррас арзёбӣ мегардад. Фирдавс Умаров, Мазбут Бобозода, Орзу Маъруфов, шаҳри Истаравшан, Ахбор. сокинони шаҳри ваҳдат 34-солагии истиқлоли давлатиро бо тадбирҳои созандагии ободонӣ истиқбол менамоянд. гузориши Маҳмадалӣ Абдукарим дар ин хусус. фазои орому осоишта ва 34 соли истиқлолияти давлатӣ имконият фароҳам овард ки шаҳри ваҳдат ободу зебо гардида, сокинони ин диёри зебоманзар бо мақсади боз ҳам беҳтар намудани сатҳи рӯзгори хеш дар тадбирҳои ободониву созандагӣ саҳми бориз гузоранд. деҳаи қалъача дар ҷамоати деҳоти Симиганҷ аз зумраи он деҳаҳои шаҳри ваҳдат маҳсуб ёфта, сокинон ҳамарӯза ҷиҳати боз ҳам ободу зебо намудани диёри хеш дар тадбирҳои созандагию ободонӣ фаъолона иштирок менамоянд. яке аз чунин иқдомҳои бунёдкорона ки бо саҳми фаъолонаи деҳа роҳандозӣ гардида истодааст, таъмини сокинони деҳаи қалъача бо оби полезӣ ва оби нӯшокӣ мебошад. гузашта аз ин аҳли деҳа аз норасоии оби нӯшокӣ ва оби полезӣ танқисӣ мекашиданд. аз ҷониби фаъолон ва соҳибкорон бо дастаҷамъии сокинон аз канали роҳатӣ ба деҳаи қалъача тавассути қубурҳои обгузар об оварда мешавад. барои таъмини сокинони деҳаи қалъача ки айни замон 200 хоҷагӣ сукунат дорад, тавассути техника ва бо саҳмгузории сокинон тадбирҳои созандагии имрӯзҳо бо вусъат идома дорад. иброз гардид ки аз масофаи 1000 метр ба деҳа об оварда мешавад. ҳамакнун бо ба итмом расидани корҳои бунёдӣ 200 хоҷагии деҳаи қалъачаи шаҳри ваҳдат бо таъмину дастрасӣ бо об метавонанд заминҳои назди ҳавлигиашонро пурсамар истифода намоянд. то ба имрӯз тавассути қубурҳо аз чашмаҳои кӯҳдомани ин мавзеъ ба деҳа оби нӯшокӣ оварда шуда буд ки барои эҳтиёҷоти сокинон басанда набуд. бо таҳрезии чунин тадбири ободонӣ мушкилии норасоии об дар деҳаи қалъачаи ҷамоати деҳоти Симиганҷи шаҳри ваҳдат пурра бартараф мегардад. дар шаҳри Бустон таъмири ҷории қисмати берунаи биноҳои таълимӣ, синфхонаҳо, кабинетҳои фаннӣ ва ҳуҷраҳои кори омӯзгорон анҷом ёфта ба соли нави хониш омода мебошанд. гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор ва Илёс Бобоҷон. дар шаҳри Бустон таъмири ҷории намои берунаи бино, синфхонаҳо, кабинетҳои фаннӣ, ҳуҷраҳои кории омӯзгорон ва дигар иншооти ёрирасони муассисаҳои таълимӣ бо сифати баланд иҷро гардида, омодагӣ ба соли нави хониш дар сатҳи зарурӣ қарор дорад. хусусан дар гимназияи рақами 1 бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Бустон, падару модарон ва соҳибкорон синфхонаҳо таъмир ва дар доираи имконият бо воситаҳои техникию асбобҳои аёнии муосир таъмин карда шуд. гимназияи шаҳри Бустон яке аз калонтарин муассисаҳои таълимии шаҳри Бустон ба ҳисоб рафта дорои 50 синфхона аст. ин 50 синфхона пурра аз таъмир бароварда шуда аҳли ҷомеаи омӯзгорон ба пуррагӣ ба соли хониши 2025-26 омода мебошанд. ёдовар мешавем ки гимназияи рақами 1 барои 1200 хонанда пешбинӣ шуда дар ин муассиса 65 омӯзгор ба хонандагон дарс меомӯзанд. дар литсеяи рақами 1 низ корҳои марбут ба таъмир ва муҷаҳҳазсозии бино ва синфхонаҳои таълимӣ мутобиқ ба талаботи замони имрӯз амалӣ карда шудааст ки дар иҷрои ин тадбири муҳим дар баробари мақомоти давлатӣ саҳми волидайни хонандагон ҳам назаррас арзёбӣ мешавад. дар ин таълимгоҳ омӯзгорон дар ҷараёни дарс аз технологияи наву ҳозиразамон ва шаклу усулҳои фаъоли таълим истифода карда насли наврасро бо дастовардҳои муосири илмӣ шинос ва ҷиҳати васеъ гардонидани дараҷаи ҷаҳонбинии онҳо дар доираи маҳфилҳои илмӣ амал мекунанд. айни ҳол таъмири муассиса 100% иҷро карда шуд. долонҳои ошёнии якум, дуюм ва сеюм ҳамчунин 32 синфхона дорем ки ҳамаи синфхонаҳо аз таъмири ҷорӣ бароварда шуд. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 10 ва муассисаи ғайридавлатии таълимии академия бошад, корҳои марбут ба таъмир пурра иҷро гардидааст.
бино ба арзёбии масъулони шуъбаи маорифи шаҳри Бӯстон дар ин давра дар баробари рангу бори пурраи биноҳои таълимӣ инчунин дару тиреза, мизу курсиҳо ва тахтаҳои синфӣ ки корношоям шуданд пурра иваз карда мешаванд. طبق معلومات امسال در مجموع در 12 مؤسسه تعلیمی شهر 10,622 خواننده به تحصیل فرا گرفته می شوند. فراهم آوردن شرایط مساعد باعث آن شد که تعلیم گیرندگان مؤسسه های تعلیمی شهر در آزمون‌های جمهوریوی و المپیادهای سطح منطقوی و بین المللی فعالانه اشتراک نموده سزاوار جایهای افتخاری گردند. عبدالوهاب عبدالستار، الیاس باباجان، شهر بوستون، اخبار. бо дастгириҳои ҳукумати мамлакат солҳои охир дар шаҳру деҳоти Исфара ҷиҳати рушди соҳаи маориф ва фароҳамсозии шароити мусоид барои таълиму тарбияи насли наврас корҳои назаррас ба анҷом расонида мешаванд. таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши навбатӣ. маъракаи омодагӣ ба ҳар як соли нави хониш барои маорифчиён айёми ташвишу тараддудҳост, зеро ҷараёни кору фаъолияти ояндаи муассисаҳои таълимӣ аз фаъолияти ин давра вобастагии зич дорад. дар ҷараёни корҳои омодагӣ ба соли хониши нав дар ҳамаи 85 муассисаҳои таълимии шаҳру деҳоти Исфара таъмири ҷории биную иншоот асосан ба охир расонида шуда, роҳбарони муассисаҳои таҳсилоти миёнии умумӣ ва дигар масъулин кӯшиш намуда истоданд ки соли нави хониш با آمادگی همه‌جانبه و روحیه‌ای بالیده آغاز نمایند. برای تعمیر مؤسسه‌های معارف از جانب مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر بیش از 210,000 سامانی جدا کرده شده، همزمان به مبلغ 241,000 سامانی تجهیزات معاصر خریداری شده است. در این ردیف در مؤسسه تحصیلات میانی عمومی رقم 6 برای تحصیل 1343 نفر خوانندگان کلی شرایط‌ها فراهم آورده شده است. همه صنفخانه‌ها، حجره‌های فنی، تالار مجلس‌ها و دالان و انشاءاتی یاریرسانی مکتب با دستگیری ریاست معارف و کمیته پدر و مادران از تعمیر خوشصفت برآورده شده، اتاق‌های درسی و فنی با لوازمات ضروری مجهز گردانیده شدند. 35 صنفخانه، 5 کابینت‌های فنی و آشخانه مکتبی تعمیر و ترمیم گردیده، همچنین در مساحت 1500 متر کوادراتی صحن مکتب منفرش کرده شدند. در مؤسسه تعلیمی ما زیاد از 1143 نفر خواننده در 35 صنفخانه و 5 حجره های فنی تحصیل می نمایند. امسال تعمیر خیلی با صفت برآمد. این حال در مؤسسه تعمیر دوام یافته ایستاده است و ما نیت داریم که در مدت کوتاه مؤسسه را به پورگی از تعمیر با صفت برآورده به سال خانیش 2025-2026 مؤسسه را تیار نماییم. راهبریت و آموزگاران و کارمندان مؤسسه تحصیلات میانی عمومی رقم 57 نیز کارهای تعمیری را به انجام رسانیده به مجهز گردانیدن صنفخانه‌ها مشغولند. تمام صنفخانه‌های تعلیمی، دهلیز و راهروها و دیگر انشاءاتی علاوگی مؤسسه از تعمیر و آرایش جاری برآورده شده، گرد و اطراف مکتب و دیگر بناهای تعلیمی رنگ و بار کرده شده، واسطه‌های خوانش به سال نو خوانش آماده گردیدند. در مؤسسه تعلیمی رقم 1 مرکزی شهر تصمیم گرفتند که سال نو تحصیلی 2025-2026 را با آمادگی همه‌طرفه استقبال گیرند. در مکتب تعمیری اساسی 56 صنفخانه، 2 مرکز انکشافی کودک، آشخانه، تالار ورزشی انجام یافته، کارهای آخرین در صحن مؤسسه تعلیمی ادامه دارند. برای آماده سازی مؤسسه تحصیلات میانی عمومی رقم 23 دهه وروخ به سال خوانشی نو در قطار مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر سابق ختم کنندگان مکتب به طور نظررس سهمگذاری نمودند. باعث تاکید است که ساکنان این دهه دوردست در پیروی به اقدام و تشبس‌های سازنده پیشوای ملت محترم امام علی رحمان اقدام گرفتند که تعمیر کلی بنای مؤسسه تحصیلات میانی عمومی رقم 23 را راه‌اندازی نموده، مکتب را با میز و کرسی و دیگر تجهیزات و لوازمات تعلیمی تأمین نمایند. تا به امروز کارهای تعمیر و برقرارسازی به خرج بیش از 700,000 سامانی با صفتی بلند به انجام رسانیده شدند. خط کنندگان همین مکتب مذکور اقدام گرفتند که همین مکتب را از تعمیر پره برآورند. در تریزه ها، فرش، صنفخانه ها همش پره از نو از تعمیر کپیتالی برآورده شده ایستاده است.
яке аз самтҳои калидӣ ва таъминкунандаи пешрафти ояндаи мамлакат соҳаи маориф буда, тибқи дастурҳои пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳукумати мамлакат барои бунёди инфраструктураи замонавии таълиму тарбия ва мутобиқсозии раванди таълим ба меъёрҳои ҷаҳонии таҳсилот тамоми воситаю имкониятҳоро сафарбар кардааст, чунки соҳаи маориф ояндаи миллат ва давлатро тарбия мекунад. дар соли таҳсили солҳои 2025-2026 дар муассисаҳои таълимии шаҳри Турсунзода 80 000 хонанда ба таҳсил фаро гирифта мешаванд. гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус. ҳоло дар мамлакат давраи омодагӣ ба соли нави таҳсили 2025-2026 ҷараён дорад. имрӯзҳо волидайни хонандагони муассисаҳои таълимӣ барои фарзандонашон ба харидории ашёву лавозимоти хониш ва либосҳои мактабӣ машғуланд. дар шаҳри Турсунзода низ аз ҷониби соҳибкорону тоҷирон дар бозорҳои калон ярмаркаи фурӯши либосҳои мактабӣ ва ашёҳои хониш ба роҳ монда шудааст, ки то оғози соли нави таҳсил идома меёбад. тибқи маълумоти шӯъбаи маорифи шаҳри Турсунзода, соли равон мувофиқи нақшаи пешбинӣ 80 000 либоси ягонаи мактабӣ бояд истеҳсол карда шавад, ки аз ин теъдод то ба имрӯз 80% нақша иҷро гардидааст. ба истеҳсоли либосҳои ягонаи мактабӣ дар шаҳр корхонаи дӯзандагии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Умеди Сафия машғул аст, ки ҳамарӯза кормандонаш аз матоъҳои тайёр, либосҳои шинаму зебо ва ҷавобгӯ ба талаботи бозор омода менамоянд. ин корхонаи ватанӣ самти фаъолияташ асосан ба истеҳсоли либосҳои мактабӣ равона гардида, дар он занону бонувони маҳаллӣ, ки дар гузашта хонашин буданд, бо ҷои кори доимӣ таъмин шудаанд. дар баробари интихоби васеъ аз бозорҳо, падару модарони хонандагон либосҳои мактабиро аз ин корхона харидорӣ менамоянд, ки ба талаботи стандартӣ, гигиенӣ, техникӣ ва дигар меъёрҳо ҷавобгӯ мебошад. дар сехи дӯзандагӣ ҳамин корхонаи Умеди Сафия тӯли 1 сол зиёд аст корро фаъолият мебарам. мана ҳамкорони мо ҳаракат дорем ки либоси мактабиро таъмин намоем. маврид ба зикр аст, ки ҷиҳати коҳиш додани ҳаҷми маҳсулоти воридотӣ ва афзун намудани истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ, солҳои охир бо таваҷҷӯҳу дастгириҳои ҳукумати мамлакат, коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ мавриди истифода қарор дода мешаванд, ки таъсиси корхонаҳои дӯзандагии истеҳсолкунандаи либосҳои мактабӣ аз ҷумлаи онҳост. духти либоси мактабӣ дар асоси талаботи дастурамали либосҳои тавсиявӣ барои хонандагони муассисаҳои таҳсилоти умумӣ ва бо риояи стандарти давлатии либоси мактабӣ ба роҳ монда мешавад. айни замон дар шаҳри Турсунзода 128 муассисаи таълимӣ аз ҷумла 92 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ, 6 муассисаи типи нав, 1 литсеи интернати шаҳрӣ, 16 муассисаи таҳсилоти умумӣ асосӣ ва 13 муассисаи таҳсилоти ибтидоӣ фаъолият менамоянд, ки дар онҳо 74396 хонанда ба таълиму тарбия фаро гирифта шудаанд. дар ноҳияи Ванҷ ҷамъоварии ҳосили сабзавот ва мева оғоз гардид. Наврӯшоҳ Азизулло аз ноҳияи Ванҷ гузориш медиҳад. минбаъд лӯбиё дар ҳамин коргоҳ, ки соли равон дар ноҳияи Ванҷ ифтитоҳ гардид, мутобиқ ба талаботи бозорҳои байналмилалӣ бастубанд ва пешниҳод карда мешавад. фароҳамшавии шароит ҳавасмандии истеҳсолкунандагонро афзун намудааст. бо назардошти иқлими мувофиқ барои истеҳсоли лӯбиё, имконияти захиракунии он барои 2 соли минбаъда ва самараи баланд доштан ҳамасола дар ноҳияи Ванҷ кишти ин зироати кишоварзӣ зиёд карда мешавад. имсол нисбат ба соли гузашта майдони кишти лӯбиё 12 гектар васеъ гардида ба 353 гектар баробар шудааст. бо назардошти нашъунамои хуб ва васеъ шудани майдони кишт, имсол истеҳсоли лӯбиё дар ноҳияи Ванҷ зиёд хоҳад шуд. ин дар ҳолест, ки соли гузашта дар ноҳияи Ванҷ 850 тонна лӯбиё истеҳсол шуда буд. хоҷагидорон меҳнати пайваста ва бо назардошти шароити дигаргуншавии иқлим ба роҳ мондани раванди кишту парваришро омили асосии таъмини фаровонҳосилии дилхоҳ зироат маънӣ дод мекунанд. ҳамидор мегирем, пиёз мегирем, сабзӣ мегирем, лӯбиё мегирем, лӯби бисёртар бишунем ва нимша барои хӯрдан мемонем, нимша барои мефурӯшем. то баҳора мо намехарем, бо то ҳосили ояндара мо ай дасти худман меҳнати кардаги худман мехарем. зиндаги мо ай рӯи ҳамин заминост. касе меҳнат мекунад, роҳат меёбад. ай замино мо бисёр ҳосил мегирему фоида мебинем. заминои мо бисёр хуб ҳастанд, барои ҳосил бисёр хуб ҳастанд. ино санг надоранд. ҳамин замини ҳар кор кун, меҳнат кун, ҳосила бигир, бихар, ёша савдо кун. ҳама тарафа, ҳама шароити зиндагии мо ай даст ҳаминост.
заминост. соли 2024 нисбат ба соли 2022 ҳаҷми умумии истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ дар ноҳияи Ванҷ тақрибан 100 миллион сомонӣ зиёд шуда ба 297 миллион сомонӣ баробар шудааст. ин далели меҳнати пайваста ва муваффақияти меҳнаткашон дар баланд бардоштани самаранокии замин дониста мешавад. натиҷаи фаъолияти якҷояи намояндагони илму истеҳсолот, омӯзиши нозикҳои кишту парвариш ва мукаммал шудани таҷрибаи хоҷагидорон ба афзоиши нишондодҳои истеҳсолӣ мусоидат мекунад. деҳқонон ба ҷамъоварии помидору бодиринг ана меваю сабзавот аллакай шурӯъ намуданд. асосан ҷамъоварии ҳосил аз моҳи сентябр ба пуррагӣ оғоз мегардад. тамоми намуди зироатҳоро ҷамъоварӣ намуда, як қисматро захира намуда барои зимистон, як қисмати дигарро барои ба фурӯш баровардан, қисмати дигарро барои тухмӣ намудан барои соли оянда захира менамоянд. имсол нисбат ба солҳои гузашта ҳосили зироат дар ноҳияи Ванҷ чӣ гуна аст? имсол дар ноҳияи Ванҷ ҳосили зироатҳои кишоварзӣ зиёд гардида, мо кишоварзон интизор раем ки ҳосили зиёдгардидаро ба бозор бароварда, нишондиҳандаҳои соҳаи кишоварзиро боло бароварда пешкаши сокинони ноҳия ва шаҳри Хоруғ мегардонем. имсол дар ноҳияи Ванҷ дар маҷмӯъ бояд аз майдони 1458 гектар зироати кишоварзӣ ҷамъоварӣ карда шавад. тавре аз ҳолати воқеӣ бармеояд, нашъунамои растаниҳо хуб буда, меҳнаткашон ҳосили баландро интизоранд. дар хоҷагиҳое ки ҳосили якум гирифта мешавад, аллакай замин коркард ва кишти такрорӣ гузаронида шудааст. ин 25 апрел картичка шинондем, дар масоҳати 6 сотиқ картичка шинондем. ана картичкаро имрӯз кандем, ҷамъоварӣ кардем, ана ба шаҳри Хоруғ мебарем, картичкаро мефурӯшем, ҷуфт мекунем, ҳосили дуюм бодиринг мешунем, то моҳи сентябр октябра ҳосили бодиринга мегирем, корхона дорем, мебарем салёмис маҳкам мекунам. боғдорӣ аз самтҳои дигари соҳаи кишоварзӣ дар ин ноҳияи баландкӯҳи кишвар ба ҳисоб меравад, ки меваи тару хушки истеҳсол намудаи кишоварзони ноҳияи Ванҷ шӯҳрати баланд дорад. наврусиҳои Азизулло Искандари Саид, Садриддин Иброҳим, ахбор. рушди соҳаи кишоварзӣ дар таъмини амнияти озуқаворӣ ва ғизои хушсифат нақши арзанда дорад. ба ин хотир соли ҷорӣ деҳқонони ноҳияи Нуробод дар як қатор минтақаҳои баландкӯҳ кишти картошка гузаронинданд, то дар оянда аз ин ҳисоб масоҳату истеҳсоли маҳсулотро афзоиш диҳанд. гузориши Эдгули Маҳмуд аз ноҳияи Нуробод. кишоварзӣ яке аз соҳаи асосии иқтисодиёт ва таъминкунандаи бозорҳои ҷумҳурӣ бо маҳсулоти хушсифат ба шумор рафта. дар ин ҷода ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барномаҳои зиёдеро амалӣ карда истодааст, то истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ боз ҳам афзуда ҳадафҳои амнияти озуқаворӣ ва ғизои хушсифат барои мардуми кишварамон таъмин карда шавад. аз ҷумла соли ҷорӣ бори аввал дар мавзеъҳои баландкӯҳи ноҳияи Нуробод бо мақсади рушди соҳаи кишоварзӣ аз худкунии заминҳои бекорхобида, афзоиши тухмиҳои хушсифати картошка, ҷалби аҳолӣ бо ҷойҳои кори доимӣ, дар ин замина ноил шудан ба истеҳсоли маҳсулоти хушсифат барои таъмини сабади истеъмолӣ ва бозорҳои кишварамон нақшаҳои мукаммалу ояндасоз амалӣ шуда истодааст, то дар оянда аз ин ҳисоб ба рушди соҳаи тухмипарварӣ барои афзоиши масоҳати кишти картошка заминаи боэътимод гузошта шавад. зеро дар шароити минтақаҳои баландкӯҳ барои ба гардиши кишоварзӣ фаро гирифтани заминҳои бекорхобида пеш аз ҳама тахту ҳамворкунӣ ва кушодани даҳҳо километр канал зарур аст, то заминҳои кишаванда ба қадри кофӣ обёрӣ карда шаванд. ин аст ки деҳқонон аз роҳу усулҳои муосир истифода мебаранд, то бадин васила дар заминҳои кишбоби баландкӯҳ картошка ва дигар намуди зироатҳо ба иқлими маҳалсозгор киш карда шаванд. имсол мо кишти картошкаро дар заминҳои баландкӯҳ оғоз кардем. заминҳое ки бори аввал киш карда мешаванд 6 гектарро ташкил медиҳад ва ҳосиле ки мо ҳозир дар ин заминҳои баландкӯҳ дида истодаем нисбат ба заминҳое ки дар поёниҳо киш карда шудааст, ҳосилнокии ин картошка хеле баланд мебошад. ҳамин қитъаҳо ҳамчун қитъаҳои таҷрибавӣ ва обёрии он
тариқи технологияи нав гӯем бо усули обмонӣ боронӣ об дода истодаем ки мо ҳамин обро бо трубаи қутри 32 аз масофаи 2.5 километр аз баландкӯҳ овардем ва обёрӣ мекунем. хусусияти хуби ин усули обёрӣ дар он аст ки об ба пуррагӣ дар замин мемонад. дар раванди тағйирёбии иқлим ва талаботи иқтисодии бозоргонӣ аҳли заҳмати хоҷагиҳоро зарур аст ки дар ҳамкорӣ бо олимони соҳа аз пешрафти илму техника бархурдор шуда давра ба давра ба афзоиши майдони кишту истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ноил шаванд то бадин васила эҳтиёҷоти аҳолӣ ва таъмини бозорҳои кишварамон боз ҳам беҳтару хубтар гардад. идигули маҳмуд, додарҷони мирзозода барои барномаи ахбор аз ноҳияи нуробод. саҳми комиссияи олии аттестатсионӣ дар таҳкими илми ватанӣ таҳти ҳамин унвон бахшида ба рӯзи таъсисёбии комиссияи олии аттестатсионӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамоиши илмӣ баргузор гардид ки дар он намоядагони дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарияти комиссияи олии аттестатсионӣ ва кормандони ин ниҳоди бонуфузи илмӣ иштирок намуданд. таъкид гардид ки ҷумҳурии Тоҷикистон илмро яке аз омилҳои асосии рушди кишвар ва олимонро захираи бузурги зеҳнии ҷомеа дониста бо мақсади пешрафти ҳамаҷонибаи он ва боз ҳам беҳтар гардондани шароити иҷтимоии кормандони соҳаи илм тамоми имкониятҳоро муҳайё намудааст. иштирокчиён дар мавзӯъҳои нақши меъёрҳои нави илмӣ ва дурнамои он дар рушди илмҳои табиӣ ва техникӣ, ба меъёрҳои байналмилалӣ мутобиқ гардондани низоми аттестатсияи кадрҳои илмӣ ва таърихи таъсисёбӣ ва дастовардҳои комиссияи олии аттестатсионӣ бо маърузаҳо баромад намуданд. рӯзи дуюм аст ки дар китобхонаи оммавӣ ба номи Тошхуҷа Асерии шаҳри Хуҷанд даври сеюми озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст ҷараён дорад. гузориш дар ин хусус. санаи 11 августи соли ҷорӣ даври сеюми озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст аз рӯи 4 номинатсия адабиёти кӯдакону наврасон ва осори шифоҳӣ, адабиёти классикии тоҷик, адабиёти муосири тоҷик, адабиёти ҷаҳон дар вилояти Суғд оғоз гардид. дар ин давр 1114 нафар ғолибони даври шаҳриву ноҳиявӣ баҳри иштирок дар даври ҷумҳуриявии озмун донишу маҳорат, натиҷаи омӯзиш ва донистаҳои хешро ба ҳайати ҳакамон баён месозанд. муҳаммад ҳайдар ҳуҷҷатуллозода хонандаи синфи сеюм аз ноҳияи ҷаббор расулов мебошад ва соли дуюм аст ки дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст ширкат карда баҳри ғолибият талош дорад. ба гуфтаи вай соли гузашта дар озмун ширкат намуд, вале ба даври ҷумҳуриявӣ роҳ наёфт. имсол боз омодагӣ дида аз таҷрибаи иштирок дар соли гузашта кӯшиш дорад ки имсол ба даври ҷумҳуриявӣ роҳхат гирад. من در آزمون فروغ صبح دانای کتابت سال دوم است که در این آزمون با نفوذ اشتراک می نمایم. از روی نمینه ادبیات بچگانه 150 عدد شعر، 80 تا مقاله، 38 تا دربار مثل، 50 تا افسانه، 30 تا تزگویک، 600 حکایه ها 50 تا ازیاد کردم. баҳри ба таври шаффоф ва мутобиқ ба қоидаҳои муайян гардида сурат гирифтани даври сеюми озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст дар макони баргузорӣ толори китобхонаи оммавӣ ба номи Тошхуҷа Асерӣ воқеъ дар шаҳри Хуҷанд замину имкониятҳо фароҳам оварда шудааст. дар толори алоҳида барои тамошои волидайн ва омӯзгорон монитори алоҳида гузошта рафти озмун баромади ҳар ширкаткунанда пурра нишон дода мешавад. در دور سیوم آزمون اشتراک 1114 نفر در نظر است. سال جاری بار اول برای آموزگاران و والدین خوانندگان در تالارهای علایده نمایشی پخش مستقیم تشکیل کرده شده است که برآمد هر یک اشتراکچی در این تالارها به نمایش گذاشته می شود و آموزگاران والدین در رفت آزمون از برآمد خواننده و فرزند خود باخبر می گردند. ба андешаи аҳли илму зиё ва адибон иқдоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷаҳати ташкили чунин воситаи ҷалби ҳамагон ба мутолиа таҷрибаи баргузории озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст дар давоми чандин соли баргузорӣ нишон дод ки ҳар сол шумораи иштирокчиён зиёд, доираи баргузории озмун васеъ, таваҷҷӯҳ, сатҳи мутолиа аз худкунии асарҳо аз ҷониби қишрҳои васеъи аҳолӣ бештар мегардад.
дар ноҳияи данғара баҳри натиҷагирӣ аз фаъолияти имсолаи кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ноҳияи данғара ҳамоиши ҳисоботӣ баргузор гардид ки дар он муҳимтарин паҳлӯҳои фаъолияти ташкилотҳои ибтидоии ҳизбӣ дар давраи ҳисоботӣ мавриди баррасӣ қарор гирифт. ҳизби халқии демократии тоҷикистон ки ҳадафаш муҳайё сохтани зиндагии шоиста барои ҳар як фарди ҷомеаи кишвар мебошад, аз рӯзҳои аввали таъсисёбӣ ба масъалаҳои сулҳу оромӣ, ваҳдати миллӣ ва ҷалб кардани аҳолӣ ба созандагию бунёдкорӣ таваҷҷӯҳи аввалиндараҷа зоҳир намудааст. маҷлиси кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ноҳияи данғара ки дар толори бошукӯҳи қасри фарҳанги ноҳия баргузор гардид, дар он муовини якуми раиси ҳизби халқии демократии тоҷикистон, раиси кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар вилояти Хатлон, масъулини кумитаҳои иҷроии шаҳру ноҳияҳои вилоят, вакилону собиқадорони меҳнат ва дигар аъзони фаъоли ҳизб иштирок доштанд. дар ҳисобот муҳимтарин паҳлӯҳои фаъолияти ташкилотҳои ибтидоии ҳизбӣ дар давраи ҳисоботӣ мавриди баррасӣ қарор дода шуданд. гуфта шуд ки дар шашмоҳаи аввали соли 2025 шумораи ташкилотҳои ибтидоии ҳизбӣ дар ноҳияи данғара ба 116 адад ва аъзоёнаш ба зиёда аз 10500 нафар расидаанд ки барои саодати халқ ва ободии ватан саъю талош меварзанд. дар баробари баррасӣ масъалаҳои матраҳ гардида ва қабули нақшаву вазифаҳои минбаъда ки аз дастуру супоришҳои раиси муаззами ҳизби халқии демократии тоҷикистон санаи 17 июли соли ҷорӣ дар маҷлиси васеъи кумитаи иҷроии марказии ҳизби халқии демократии тоҷикистон баён гардида буд, ҳамчунин дар ин ҳамоиш қабул гардидани қадномаи таърихии тоҷикистон оид ба зеҳни сунъӣ дар давлатҳои осиёи марказӣ аз тарафи маҷмъаи умумии созмони милали муттаҳид ки ташаббуси пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон мебошад, аз ҷониби масъулин шарҳу тавзеҳ дода шуд. дар идома ҳамчун рамзи қадрдонӣ ба чанде аз фаъолони ҳизб ки дар амалӣ гардидани ҳадафҳои оинома ва барномаҳои ҳизб сами арзандаи худро гузоштанд, бо медали 30 солагии ҳизби халқии демократии тоҷикистон ва сипосномаи кумитаи иҷроии марказии ҳизби халқии демократии тоҷикистон, ҳамчунин сипосномаи кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар вилояти Хатлон сарфароз гардонида шуданд. инчунин дар вазъияти тантанавӣ ба нафароне ки бори аввал ба аъзогии ҳизби халқии демократии тоҷикистон пайвастаанд, шаҳодатномаҳои ҳизбӣ супорида шуд. дар охири ҳамоиш ҳунармандони бахши фарҳанги ноҳия бо пешниҳоди барномаи ҷолиби консертӣ ки тараннумгари сулҳу ваҳдати миллӣ, дастовардҳои овони соҳибистиқлолӣ ва хушбахтиву пирӯзии мардуми шарифи тоҷикистон буд, хотири иштирокчиёни ин чорабинии бошукӯҳро болида гардониданд. масъулину меҳмонон дар идомаи ин вохӯриҳои судманд аз истифодаи самараноки заминҳои кишоварзӣ дар ноҳия шинос шуданд. иттилоъ дода шуд ки масоҳати умумии заминҳои киштшаванда дар ноҳияи данғара 32377 гектар буда, мавриди истифодаи 1965 адад хоҷагиҳои деҳқонӣ мебошад. мардуми меҳнатқарини ин ноҳия ки яке аз калонтарин ноҳияҳои аграрии тоҷикистон маҳсуб меёбад, бо ҷонибдорию аз сиёсати неку бо барори сарвари давлат бо истифодаи заминҳои кишт дар рушди бахши кишоварзӣ ва таъмини амнияти озуқавории кишвар саҳми назаррас мегузоранд. истифодаи самараноки заминҳои назди ҳавлигӣ низ дар ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳияи данғара хуб ба назар мерасад. аксарияти сокинон дар баробари таъмини оила бо маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ, ҳамчунин аз ҳисоби истифодаи оқилонаву самараноки заминҳои назди ҳавлигӣ захираи маводи ғизоиро низ ба роҳ монданд. Салоҳиддини Неъмат, Завқибек Абдураҳмон, ноҳияи данғара, ахбор. дар ноҳияи Фархор вохӯрии судманди намояндагони прокуратураи генералӣ, вазоратҳои корҳои дохилӣ, маориф ва илм, инчунин донишмандон бо фаъолон ва аҳли ҷомаатчигии ноҳия доир гардид ки дар он масоили ошкор ва роҳҳои пешгирии ҷинояткорӣ хоса миёни наврасону ҷавонони ноҳия мавриди таҳлилу муҳокима қарор гирифт. шаҳри бештари мавзӯъ дар гузориши Анваршоҳ Сайдализода. дар ноҳияи Фархори вилояти Хатлон вохӯрии судманди намояндагони прокуратураи генералӣ, вазоратҳои корҳои дохилӣ, маориф ва илм ва донишмандон бо роҳбарони ташкилоту муассисаҳо, масъулони муассисаҳои таълимӣ, имомхатибон ва фаъолон доид гардид. ҳадаф аз баргузории тадбири созмонёфтаро баромадкунандагон баландбардоштани таълиму тарбияи ҷавонону наврасон, пешгирии ноболиғон аз ҳар гуна амалҳои ношоям, талқин намудани сулҳу ваҳдат ва муҳаббат ба ин сарзамини аҷдодӣ дар қалби ҷавонон ва амсоли ин арзёбӣ намуданд.
бо изҳори нигаронӣ ёдрас карда шуд ки тибқи маълумотҳо таи солҳои охир аз тарафи ноболиғон содир намудани ҷиноят рӯ ба афзоиш аст. аз соли 2022 инҷониб дар ҷумҳурӣ аз тарафи ноболиғон 1510 ҷиноят содир шудааст. дар ин давра зиёда аз 11 000 наврас ба хориҷи кишвар низ сафар намуда аз таълиму тарбият дур монданд ки ин боиси нигаронӣ мебошад, зикр доштанд баромадкунандагон. тибқи таҳлилҳо омилҳои асосии даст ба ҷиноят задани ноболиғон ба саҳлангорӣ роҳ додани волидон, беаҳамиятии омӯзгорон ва ҷомеа нисбат дода шуд. бо зикри ин нуқтаҳо аз ҳозирон даъват ба амал оварда шуд ки ба тарбияи насли наврас ҷиддӣ муносибат намуда онҳоро дар рӯҳияи ватандӯстӣ, худшиносиву худогоҳии миллӣ ба камол расонанд, то дар оянда ба нафъи давлату миллат хизмат намоянд. дар ин зимн баромадкунандагон инчунин омилҳои асосии гаравидани иддаи аз наврасону ҷавононро ба гурӯҳҳои ифротиву террористӣ аз нигоҳи равоншиносӣ шарҳ дода афзуданд ки кӯдакону наврасон аз синни 10-15 солагӣ давраҳои мушкилиро паси сар менамоянд. маҳз дар ҳамин синну сол ба онҳо бештар аҳамият додан зарур шуморида шуд. таъкид гардид ки меҳру муҳаббати падарию модариро ба онҳо зиёдтар диҳем, то дар дили онҳо холигие ба вуҷуд наояд. дар ҳошияи чунин суханрониҳо аз фаъолон даъват карда шуд ки корҳои ташвиқотию тарғиботӣ миёни ҷавонону наврасонро пурзур карда баҳри ҷалби ҳарчи бештари онҳо ба озмуну маҳфил ва мусобиқаҳои гуногуни ҷумҳуриявӣ худро масъулу муваззаф донанд ва дар ин самт масъулияти дучанд эҳсос кунанд, то тавонанд дар пешгирӣ аз сар задани ҳолатҳои нохуш, шомилшавии наврасону ҷавонон ба гурӯҳҳои манфиатҷӯ ва дигар амалҳои хусусияти террористиву экстремистӣ дошта саҳм мегузоранд. Анваршо Сайдализода, Сайҳ Ҳомиди Шариф, ноҳияи Фархор, Ахбор. ба муносибати рӯзи кормандони соҳаи сохтмон ки ҳамасола дар мамлакат якшанбеи 2 моҳи август таҷлил карда мешавад, дар маркази вилояти Суғ шаҳри Хуҷанд чорабинии тантанавӣ баргузор гардид. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон. ба муносибати рӯзи кормандони соҳаи сохтмон дар кохи рӯдакии шаҳри Хуҷанд лоиҳаи иншооти сохташаванда аз қабили биноҳои баландошёнаи истиқоматию маъмурӣ, коргоҳу корхонаҳои нави истеҳсолӣ, мактабу кӯдакистонҳои замонавӣ, дармонгоҳҳои ҳозиразамон, меҳмонхонаю тарабхона, осоишгоҳҳо, марказҳои савдою тиҷорат, майдону толорҳои варзишӣ, гулгаштҳои назаррабо ва боғҳои фарҳангию фароғатӣ муаррифӣ карда шуд. дар оғози чорабинии тантанавӣ роҳбарияти вилояти Суғд иброз дошт ки дар замони соҳибистиқлолӣ бо ташаббус ва дастгириҳои пайвастаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва бо дастони офарандаи сохтмончиён ҳазорҳо иншооти бузург аз ҷумла нақбҳои мошингарди Истиқлолу Шаҳристон, роҳҳои мошингарди Душанбе Хуҷанд Чаноқ, Айни Панҷакент, хати интиқоли барқи баландшиддати ҷануб-шимол, маҷмаъаи фарҳангию таърихии қалъаи Хуҷанд, маҷмаъаи қабули меҳмонони олиқадр дар шаҳри Гулистон, қасрҳои муҳташами фарҳанг дар шаҳру ноҳияҳои вилоят, маҷмаъҳои фарҳангӣ ва фароғатӣ, кӯдакистонҳо, мактабҳо ва даҳҳо иморатҳои соҳаҳои мухталифи иқтисодиёту иҷтимоӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтаанд. гуфта шуд ки ба муносибати 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд раванди бунёди иншоот тақвият ёфта, мақомоти давлатӣ ва соҳибкорону аҳолӣ бо амалҳои созанда, хоса бо ташкилу такмили инфрасохтор дар ободию пешрафти маҳал саҳми назаррасу шоиста мегузоранд. нақшаи созандагӣ дар вилоят ки бунёд таъмир ва навсозии бештар аз 12 000 иншоотро дар бар мегирад, то ин замон 92% иҷро шуда, бо рӯи кор омадани ғояҳои созанда, модерн шудани санъати меъморӣ ва афзоиш ёфтани аҳолӣ дар самти сохтмон иқдому ибтикороти ҷадид дар ҳоли амалишавӣ қарор дорад. дар бунёди иншооти ҷашнӣ саҳми сохтмончиёни вилоят ниҳоят калон мебошад. дар идомаи чорабинӣ бо мақсади қадрдонӣ аз хизматҳои шоён ба гурӯҳи калони меъморону сохтмончиён аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд сипоснома ва тӯҳфаҳо тақдим гардид. барномаи пуршукӯҳи консертӣ идомабахши тантанаи идона ба муносибати рӯзи кормандони соҳаи сохтмон буд, ки аз ҷониби иштирокчиён хуш пазируфта шуд. дар шаҳри душанбе даҳумин анҷумани маҳфили ҷавонони дар хориҷи кишвар таҳсил дошта баргузор гардид. гузориш дар ин хусус.
имрӯз дар шаҳри душанбе даҳумин анҷумани маҳфили ҷавонони тоҷикистон дар хориҷи кишвар таҳсил дошта баргузор гардид. дар кори анҷуман намояндагони мақомоти давлатӣ, кумитаи ҷавонон, донишҷӯён ва хатмкардагони муассисаҳои олии хориҷ аз кишвар иштирок намуданд. дар ҷараёни кори анҷуман маърузаҳо ва муҳокимаҳо оид ба мавзӯъҳои афзалиятнок аз ҷумла инноватсия ва технологияи нав, иқтисоди сабз сурат гирифт. дар хориҷ аз кишвар зиёда аз 41 000 шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон дар зиёда аз 42 давлати дунё таҳсил мекунанд ва лозим ба ёдоварӣ аст ки шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон барои риштаҳое ки ба иқтисодиёти миллӣ ва эҳтиёҷоти хоҷагии халқ зарур аст албатта таҳсил мекунанд. иштирокчиён бо пешниҳодҳои амалӣ ва тавсияҳои мушаххас ҷиҳати баланд бардоштани рақобатпазирии ҷавонони тоҷик дар бозори меҳнат баромад карданд. дар анҷоми чорабинӣ аз донишҷӯёни фаъол ва шахсиятҳои муваффақ ки дар рушду пешрафти соҳаҳои гуногуни кишвар саҳмгузор ҳастанд қадрдонӣ ба амал оварда шуд. бахшида ба оғози соли нави таҳсили 2025-2026 дар ноҳияи фирдавсии шаҳри душанбе бо иштироки доираи васеъи омӯзгорон ҳамоиши илмӣ баргузор гардид. гузориши навбатӣ идомабахши ин мавзӯъ. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 14 ноҳияи фирдавсӣ машварати августии соҳаи маориф баргузор гардид. дар он масъулини шуъбаи маорифи ноҳия, директорони муассисаҳои таълимӣ ва омӯзгорони пуртаҷриба иштирок доштанд. зимни баргузории чорабинии масъулини шуъбаи маорифи ноҳия натиҷаҳои соли таҳсили 2024-2025-ро таҳлил намуда таъкид намуданд, ки соҳаи маорифи ноҳияи фирдавсӣ таи як соли охир ба як қатор дастовардҳои назаррас ноил гардидааст. аз ҷумла теъдоди хонандагони аълохон ва иштирокчиёни олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ афзоиш ёфта, сатҳи малакаи касбии омӯзгорон боло рафтааст. таваҷҷӯҳи хос ба омодагии муассисаҳо ба соли нави таҳсил зоҳир гардид. тибқи иттилои масъулин, дар арафаи соли нави таҳсили 2025-2026 корҳои омодагӣ дар тамоми муассисаҳои таълимии ноҳия вусъат гирифта, то имрӯз беш аз 95% мактабҳо аз ҷиҳати таъмири ҷорӣ бароварда шудаанд. яке аз мавзӯъҳои меҳварии машварат ҷорӣ намудани низоми баҳогузории дахбала буд. мутахассисон таъкид намуданд, ки ин низом ба мақсади баланд бардоштани дақиқӣ, воқеият ва шаффофият дар арзёбии дониши хонандагон татбиқ мегардад. он на танҳо сатҳи дониш, балки малакаҳои амалӣ ва иштироки фаъоли хонандаро дар раванди таълим фаро хоҳад гирифт. дар баробари ин раванди рақамикунонии соҳаи маориф, боло бурдани савияи тахассусии омӯзгорон, таҳияи барномаҳои муосири таълимӣ ва ҷалби технологияҳои нав ба таълим аз самтҳои афзалиятноки рушди соҳа арзёбӣ гардиданд. таъкид шуд, ки дар доираи татбиқи стратегияи рушди соҳаи маорифи ҷумҳурии тоҷикистон то соли 2030 иқдомҳои нав дар самти тайёр кардани мутахассисони ҷавон ва дастгирии омӯзгорони фаъол тадбирҳои муассир амалӣ хоҳанд шуд. машварат бо қабули қарор ва пешниҳодҳои мушаххас оид ба афзалиятҳои кор дар соли нави таҳсил ҷамъбаст гардид. мавқеи ягона ин буд, ки танҳо бо заҳмати муштарак ва масъулиятшиносии омӯзгорон, волидайн ва роҳбарони муассисаҳо метавон ба тарбияи насли босавод ва созандаи ватан ноил гардид. иброҳим назлозода, меҳрӯзи ҷумъа, душанбе, ахбор. вобаста ба ҳифзи солимии ҷомеа ва расонидани кӯмаки тиббии ройгон ба аҳолӣ аз ҷониби мутахассисони муассисаҳои кӯмаки аввалияи тиббию санитарии ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ корвони саломатӣ ташкил гардида дар ҷамоатҳои деҳоти дурдасти ноҳия ба сокинон хизматрасонӣ намуданд. гузориши Олим Носирзода. муассисаҳои кӯмаки аввалияи тиббию санитарии ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ аз як маркази саломатии ноҳиявӣ, 20 маркази саломатии деҳотӣ, 23 бунгоҳи тиббӣ ва маркази солимии репродуктивӣ иборат аст, ки аз ҷониби кормандони соҳа дар ҳама маврид бо истифода аз шароити мусоиди фароҳамовардашуда ба аҳолӣ хизматрасонии сифатноки тиббӣ таъмин карда мешавад. ҳамзамон дар заминаи амалисозии барномаҳои ҳадафмандонаи ҳукумати мамлакат ва иқдомҳои созандаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия бо ташаббуси масъулон ба таври доимӣ корвони саломатӣ ташкил гардида дар ҷамоатҳои деҳоти дурдасти ноҳия ба сокинон хизмати ройгони тиббӣ расонида мешавад. ин навбат корвони саломатӣ дар ҷамоати деҳоти заркӯҳи деҳаи Таги Намак ташкил карда шуд. мақсади мо дар доираи иҷрои рисолати касбии худ саҳм гузоштан дар ҳифзи солимии аҳолӣ мебошад. дар корвони саломатӣ табибони соҳибтаҷриба иштирок карда оиди бемориҳои чашм, бемориҳои гӯшу гулӯбинӣ, бемориҳои қанд, бемориҳои занона, инчунин бемориҳои сил, бемориҳои
амрози даруна ва дигар намуди бемориҳо ба мардум хизмати тиббӣ ройгон расонида шуд. мо кормандони маркази саломатӣ қаблан то имрӯз чунин кормони саломатиро дар дигар ҷамоатҳои деҳоти ноҳия баргузор намудем. оянда низ мақсад дорем ки ин ташаббусро идома диҳем. айни ҳол деҳаи таги намак 307 хоҷагӣ ва 1864 нафар аҳолӣ дорад. сокинон амалишавии чунин иқдоми шоистаро натиҷаи пойдории сулҳу субот дар кишвар ва рушди ба тадриҷи соҳаи тандурустӣ дар ноҳия медонанд, ки давра ба давра бо фароҳам омадани имкониятҳои мусоид шароити ташхису табобати бемориҳои гуногун ба таври зарурӣ таъмин шуда истодааст. мақсади асосӣ барои дастрасии хизматрасонии тиббӣ ба мардум ки роҳи дур ба ноҳия тай накунанд нараванд, дар инҷа саломатии худшона як бор аз муоина гузаронанд. мардум асосан дар инҷа ройгон аз ташхисҳо гузаштанд. дар корвони саломатии мутахассисони соҳаи тандурустӣ тавассути дастгоҳу таҷҳизотҳои муосири тиббӣ аз рӯи бемориҳои гуногун ба сокинон хизматрасонӣ намуданд. имрӯз дар ин корвони саломатӣ шумораи зиёди сокинон ширкат варзиданд, аз вазъи саломатии худ бохабар гардиданд ва ин як тадбири хуб дар ин самт ба ҳисоб меравад. муроҷиаткунандагон аз хизматрасониҳои сифатноки тиббии мутахассисон баҳраманд гардида баҳри муолиҷа ва пешгирии бемориҳои гуногун инчунин доир ба ҳифзи солимии худ ва атрофиён маслиҳату тавсияҳои судманд гирифта аз роҳандозии чунин тадбири манфиатбахш изҳори қаноатмандӣ намуданд. олим носирзода, хуршеди нодирхон, ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ, Ахбор. дар шаҳри бохтар таҳти унвони аз байн бурдани фосила дар ширдиҳӣ ва дастгирӣ намудани ширдиҳӣ барои ҳамаи занон чорабинӣ баргузор гардид. гузориши навбатӣ дар ин хусус. аз нуқтаи назари олимони соҳаи тандурустӣ, кӯдаконе ки шири модарро зиёдтар истеъмол кардаанд, майнаи сарашон бо суръат рушд мекунад. аз ин рӯ яке аз роҳҳои баландбардоштани малака ва дониши падару модарон нисбат ба тарбия ва ғизодиҳии кӯдакон, гузарондани суҳбату вохӯриҳо, дастрас намудани маводи тарғиботиву ташвиқотӣ оид ба моҳияти шири модар, тарзи дуруст додани шири модар, омӯзонидани занҳои ҳомила ва ширмакон дар муассисаҳои тиббию профилактикӣ дар ин рӯзҳо муҳим арзёбӣ мегардад. чунин як чорабинӣ дар маркази саломатии кӯдаконаи шаҳри бохтар доир гардид, ки кормандони соҳа тавонистанд ба иштирокдорони ҳамоиш ки модарону тифлаконро дар бар мегирифт, тарзи дурусти ширдиҳӣ, манфиати шири модар, пешгирӣ аз бемориҳои сироятӣ ва баланд бардоштани масъулияти кӯдакон маслиҳатҳои судмандро пешниҳод намуданд. воқеан ҳам шири модар беҳтарини ғизои табиӣ аст. вақте ки тифл таваллуд мешавад, баъд аз тавлиди тифл ҳатман барои муҳофизати тифл ҳолати иммунии вай зарур аст. яъне қобилияти организми инсон хеле зарур аст ки бояд ташаккул ёбад ва маҳз ана ҳамин шири модар ки дар таркибаш иммуноглобулинҳо дорад ва беҳтарин маводҳои ғизоӣ ба шумор меравад, вай метавонад ки дар муҳлати якчанд сол ҳолати иммунии кӯдакро нигоҳбинӣ кунад, яъне нигоҳдорӣ кунад. дар рафти чорабинии даҳаи ширмаконӣ мутахассисон ва занону бонувон корҳои таблиғотӣ намуда таъкид доштанд, ки шири модар метавонад бемории саратони ғадуди шириро пешгирӣ намояд ва ҳамзамон кӯдаконро низ аз бемориҳои сироятӣ, дарунравӣ ва илтиҳоби шушҳо муҳофизат намояд. Самандар Шоев, Мусои Нур Муҳаммад, шаҳри Бохтар, Ахбор. дар шаҳри Истарафшан мутахассисони маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологӣ бо истифода аз шароити созгор бобати татбиқ намудани барномаҳои миллӣ оид ба пешгирии фарбеҳӣ, ташаккули ғизои солим ва рушди ғизои кӯдакон ҳиссагузорӣ мекунанд. гузориш дар ин хусус. маркази назоратии давлатии санитарию эпидемиологии шаҳри Истаравшан фаъолияти худро тибқи дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар асоси кодекси тандурустии ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии шаҳри Истаравшан ба роҳ мондааст. имрӯзҳо аз ҷониби мутахассисони корхонаи мазкур ҷиҳати пешгирии бемориҳо ҳангоми гармшавии шадиди фасли тобистон, пешгоҳии ҷараёни инкишофи бемориҳои хуруҷкунанда, дарёфти манбаъҳои сироят, анҷом додани тадбирҳои санитарию гигиенӣ ва зидди эпидемикӣ пайваста
дар бозору мавзеъҳои ҷамъиятӣ, кӯчаву гузаргоҳҳои ҳудуди шаҳр ва ҷойҳои серодам ба воситаи паҳн кардани варақаҳои иттилоотии ташаккули тарзи ҳаёти солим, корҳои тарғиботию ташвиқотӣ доир гашта истодааст. зимни корҳои фаҳмондадиҳӣ, мутахассисони соҳаи санитарию эпидемиологӣ иброз доштанд, ки бемориҳои мухталифи дар ҳавои тафсон хуруҷкунанда ҳангоми кам будани фаъолнокии ҷисмонӣ, ки одамон тавсияҳои ҳадди аққали фаъолнокиро иҷро намекунанд, истеъмоли аз ҳад зиёди намак, тамокукашӣ ва машрубот ба қайд гирифта мешавад. аз тарафи мутахассисони маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологии шаҳри Саравшан ҳамарӯза баҳри тарғиботу ташвиқоти пешгирии бемориҳои сироятӣ, бемориҳои ғайрисироятӣ, бемориҳои ғайрисироятии оммавӣ, корҳои фаҳмондадиҳӣ тавассути паҳн кардани варақаҳо, гузарондани суҳбатҳо, корҳои фаҳмондадиҳӣ дар ҷойҳои ҷамъиятӣ, аз он ҷумла кӯчаву бозорҳо, муассисаҳои таълимӣ, боғҳои фароғатии фарҳангӣ ва дигар ҷойҳои ҷамъиятӣ ба роҳ монда шудааст. солимии ҷомеа маҳз аз истеъмоли хӯроки хушсифат ва аз ҷиҳати экологӣ тоза вобастагии бузург дорад. бо ин мақсад аз тарафи мутахассисони соҳаи бахши хӯрока дар нуқтаҳои савдо ва хӯроки умумӣ пайваста вохӯриву мулоқот доир карда шуда, ҷиҳати ба аҳолӣ пешниҳод сохтани хӯроки гарму солим, риоя намудани қоидаҳои санитарӣ, зуд тоза намудани зарфҳои хӯрока, истифодаи оби гарм ҳангоми покиза кардани зарфҳои равғандор, пӯшидани либосҳои махсус дар вақти омода кардани хӯрокҳо ва аз ҷониби масъулини марказҳои савдову хизматрасонӣ бошад, пешниҳод намудани ҳама гуна маҳсулоти хушсифати истеъмолии сокинон, хотима додан ба воридоти маҳсулоти пастсифат ва нигоҳ доштани маҳсулоти таркибаш дар ҳавои гарм тағйирёбанда дар яхдонҳо маслиҳатҳо дода шуд. дар ин баробар дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва боғчакӯдакистонҳо оид ба пешгирии бемориҳои сироятӣ аз ҷониби масъулини маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии шаҳри Саравшан пайваста корҳои фаҳмондадиҳӣ доир карда мешавад. Фирдавс Умаров, Мазбут Бобозода, Орзу Маъруфов, шаҳри Саравшан, Ахбор. бинандаҳои гиромӣ, ин буд нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор. телевизиони Тоҷикистон инъикос кардаи муҳимтарин мавзӯъҳост. бо мо бошед. салом бинандагони гиромӣ, шуморо бо вазъи ҳавои мамлакат барои пагоҳ 16 августи соли 2025 шинос менамоем. мутахассисони агентии обу ҳавошиносии мамлакат иттилоъ медиҳанд, ки дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҳавои тағйирёбандаи бебориш пешгӯӣ мешавад. ҳарорати ҳаво дар ғарби вилоят шабона 15-20 дараҷа, рӯзона 28-33 дараҷа гарм. дар шарқи вилоят шабона 5-10 дараҷа, рӯзона 20-25 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти Хатлон ҳавои тағйирёбандаи бебориш пешгӯӣ мешавад. ҳарорати ҳаво дар водиё шабона 22-27 дараҷа, рӯзона 35-40 дараҷа гарм. дар ноҳияҳои Доманакӯҳӣ шабона 18-23 дараҷа, рӯзона 30-35 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти Суғд ҳавои тағйирёбандаи бебориш пешгӯӣ мешавад. ҳарорати ҳаво дар водиё шабона 18-23 дараҷа, рӯзона 32-37 дараҷа гарм. дар ноҳияҳои Кӯҳӣ шабона 8-13 дараҷа, рӯзона 23-28 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияҳои тобаи ҷумҳурӣ ҳавои тағйирёбандаи бебориш пешгӯӣ мешавад. ҳарорати ҳаво дар водиё шабона 18-23 дараҷа, рӯзона 33-38 дараҷа гарм. дар ноҳияҳои Кӯҳӣ шабона 12-17 дараҷа, рӯзона 30-35 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри Душанбе ҳавои тағйирёбандаи бебориш пешгӯӣ мешавад. ҳарорати ҳаво шабона 21-23 дараҷа, рӯзона 36-38 дараҷа гарм мешавад. бинандагони гиромӣ, дар ҳама гуна вазъи ҳаво ба шумо таъби хушу болидаро таманно дорем. хайр, саломат бошед.